соҳибкори зодаи тоҷикистон ва сокини бруклини ню-йорк Салимҷон Насриддинов ва шарики тиҷоратии ӯ Николай Галтсев, як сокини Канада, дар додгоҳи федералии Бруклин гуфтанд, ки аз номи ширкатҳои русии таҳримшуда дар харидани қисмҳои маҳсулоти радиотехникӣ миёнарав шуд. баъдан ҳамин маҳсулоти фиристодаи онҳо дар анборҳои силоҳи мусодирашудаи русҳо дар ҷанги Украина ошкор гаштааст. айбдоршавандаи сеюм Кристина Пузирева гуфтааст, гуноҳи худро танҳо дар қисмати машварат бо ҳадафи шустушӯи даромад аз нақшаи экспорти маҳсулот эътироф мекунад. ба навиштаи дафтари матбуоти Вазорати Адлияи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба Насриддинов ва Галтсев то 20 соли зиндон таҳдид мекунад. дар мурофиаи додгоҳие, ки 9 июл барпо шуд, Брион Пис, додситони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ҳавзаи шарқи Ню-Йорк гуфт, айбдоршавандаҳо қонуни Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро поймол карданд, то ки ба Русия дар ҷангаш зидди Украина ёрӣ расонанд, вале пеши роҳи онҳо гирифта шуд ва онҳо ба ҷавобгарӣ кашида шуданд. муовини додситон Лиза Монако дар мурофиа гуфтааст, айбдоршавандаҳо маводи электронии амрикоиро бо арзиши миллионҳо доллар содир карданд ва ин маҳсулот барои мушак ва ҳавопаймоҳои бесарнишин ба кор рафтааст, ки Русия дар ҷанги зидди Украина истифода мекунад. Иван Арвело, як намояндаи тафтишот, гуфт, бо эътирофи имрӯзаашон ҳар се айбдоршаванда даст доштани худро дар нақшаи расондани кӯмаки моддӣ ба Кремлин дар ҳаҷми беш аз 7 миллион доллар дар ҳамлаҳои бераҳмонааш ба Украина тасдиқ карданд. дар парванда гуфта шудааст, ки айбдоршавандаҳо бо истифода аз ду ширкати сабтшуда дар Бруклини Амрико бо номи SH Brothers ва CN Electronics Inc. молу маҳсулоти таҳримшудаи электрониро аз Амрико ба кишварҳои сеюм мисли Туркия, Ҳонг-Конг, Ҳинд, Чин, Иморати Муттаҳидаи Арабӣ харида ба Русия фиристоданд. баъзе аз ин маҳсулоти фиристодашуда дар миёни силоҳҳои русӣ дар ҷанги Украина ошкор шудааст. маълум нест мушаххасан дар мурофиаи додгоҳи Насриддинов ва ҷавобгарони дигар чӣ гуфтаанд. хабари боздошти ӯ ва ду гумонбари дигар моҳи ноябри соли 2023 нашр шуд. Салимҷон Насриддинов дар байни муҳоҷирони тоҷики Амрико фарди шинохта ва соҳибкори муваффақ дониста мешавад. гуфта мешавад, ӯ ҳамчунон молик ё ҳаммуассиси тарабхонаи бо номи Тандурӣ дар Бруклин аст. гуфта мешавад, Насриддинов солҳои дароз дар Русия кор ва зиндагӣ карда, аз ҷумла дар харид ва дастрас кардани таҷҳизот барои сохтмони нерӯгоҳи Роғон дар Тоҷикистон ёрӣ кардааст. ӯ ҳамчунин фаъолияти илмӣ дошта, доктори илмҳои иқтисодӣ аст. рисолаи докторияшро дар Русия дифоъ кардааст.